Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, касоне ки то ҳол дар ширкати Атоми регистрация нашудем, марҳамат, беҳтарин фурсат, беҳтарин наставникҳо шуморо интизоранд, кора ёд медиҳанд, омӯзиш бепул, регистрация бепул, ҳеҷ кор намекунед. Дар 6 моҳ як бор форидактон ягон чи барои хонатон мехарен ва ду касда ҳамин корро тавсия мекунед. Ду каса, яъне дар тактон регистрация мекунем ва соҳиби уже ойлико мешавем. Майда майда ҳамаш мешава. Ягон ширкат дар як минут шуморо миллионер намекунад. Дӯстои азиз, ман 3 моҳ сахт кор кардагим, ина қариб 300 000 кор кардам. Шумо низ ҳамин корро метавонед кунед. Агар бигӯем, ки шумо блогер нестед, шумо дар қина, шумо ироҳа дар 3 моҳ не, дар 6 моҳ мумкин бигзаре. Ина як баробар дертар айма, лекин ай дасти ҳар як кас мебиёяд кор. Рақамҳо дар рӯи экран, барои кор бинависед, шуморо хушрӯ мефаҳмонем. Ана регистрация мекунем, дар 6 моҳ як бора харид мекунед, ду каса дар тактон регистрация мекунед. Ва чӣ хеле ки мебинед, дар ин ширкат ҳар як инсон дар як моҳ чор бор пул мегирад. И вобастаи шумое, ки чанд сум шумо мегирен. Агар бо звания бигирен, шаш бор шумо пул мегирен. Инами таблицаи пулгирия, ҷое ки значоки сирха, и маънош ки рӯзи ойлигирия. Так что, духтарако, бинависем, мо интизор. Тамошобино, мо қати Дилафрӯз наконец-то либосхарӣ омадем. Вақт шуд душанбе, 29-май, 29-ум очереди Дилафрӯз, 30-ум очереди Шараф, 31-ум очереди Маша. Ҳозир ждать дорем Фаромарза. Баъди боронам қа ҳаво салқина, ки хушрӯ шудае, ки одама бинем. Мо хелиам охирон минутада мебиёем, одам беҳад бисёр. Инам ёро ҳеч намегӯянд, дараҳако чӣ мекунанд, бор мефурӯшанд, раҳ рафта намешавад. Мо нераи мошин қати рафтестем. Агар одам бояд ба рои мошинара ана вой на ёл бигзарем, ашмона нишон то ҳама раҳҳоро занят кардям, ай ду тараф, ай як тарафам не, ба хотир танг шидагия и раҳ. Ина бинед, чӣ хел талпай, магар раи мошин қати бирем, бараки на ё раҳҳо биромадагиам, банам мегзарем. И скорости и раҳ беҳад стайда. Дилафрӯз, куҷо шудӣ? Ба барои ман раи мошин мебуром. Ба барои раи мошин биромадан бояд як ҷое биёвӣ, ки на ё набоша. На раи мошин бироӣ, нехеба ин чёрный ходо. Ҷаракма барои шумо дуромадим, нишон тим, ки анха мегзарем. Оп оп, хачха кунам, борошон дара, худошон дара. Ин ака раи мошин қатите, нигоҳ кунед, ҳале мошин қати мерем. Бисёр видеода ман мегӯям, ту фақат танқид мекунӣ. Танқид ҳам аз ҳол давру замон да буд, ҳам танқид мешавад, ки баъд пешравӣ мешавад. Ҳар корвон да пешравӣ намешавад. Ҷа бизнес бизнес а гуфти Дилафрӯз чили чиха. Подписчика, мо расидем подвална. Дилафрӯз гуфт, выбор большой, чё-то ман выбора надестам, намедонам, боло да наёфт, бо подвал омадем. Выбор большой ай гуфт дар корвон. Ҳама синфҳо як дахали тарафанои хушрӯ ҳаста, лекин ченои ёда без вкусия гуфти одам. Олам қайрига бояд бирем. Бантико чӣ хеле бигирем, намедонем. Е блестящий не, а на угол дорако, на ушам хушрӯ, бо усушам пурриам хеле бантик. Мои наиша гирифтем, чӣ нагирифтем? Мои хелео гирифтем, духтаро, топикчаи калоншам гирифтем, майдашам гирифтем. Осталось тоқи. Колготкарам гирифтем. Ол бо тоқи дар кор буда. Дилафрӯзда маҳпул шид. Куҷо шуд ёфтаги мо? Инаи 300 сомон, турецкий нек, бо размер Дилафрӯз не. Боз мега, ки ҳо нао мефурама он бологӣ. Ман мумкин аст монам пушта, ман намедонам. Ман намедонам, барои тра пурсистам, барои ки боз ина ами ҳаму айна. Нимаҷаш клёш нест. Анҷо омадем, куртои хушрӯ гирифтем, турецкий. Зурай ку, стильный, Дилафрӯз. Размери хита гира, мира буги. Майли, зато стильно. Ту хали ӯ ҳамаш як чизам. Дӯстои азиз, мо расидем. Наш автосалон прибыл. Прибыл новый Toyota Camry. Шумо сухан кунед, ина ҳама транзит мошинои фурӯшӣ. Ма через када шумода арзон кунам. У нас так грязно. Ҳама мусор пеши мо мебиёяд. Дӯстои азиз, нигоҳ кунем, мо ба Дилафрӯз чӣ кардем? Нон. Ма вай харидам. Крум скрумби. Скумбрия. Скумбрия харидам. Дилафрӯз мега, чӣ кор мекунем? Мехӯрам, ба маза скумбрия. Беҳад нас. Ами Фарумарза рӯй мекунем, фақат вафлои тоҷикӣ меёра. Ак тоҷикиам ба мазая, бо московскиё чӣ хеле ба худшон. Инаи птенчикора би. Интересненький. Куда, куда? Бигинем шумо? Як гала кор доштем, имрӯз оли нақлтон мекунем, мо куҷо рафтем, чӣ кор кардем. Кофе гирифтем. Духтаро, ака мара медоне, отзывҳои рост метам. Рости гап, кофе Атомӣ нахӯрдак ман. Чим чи хеле дуташа мекунам, ба як табазур мешава, нормально. Духтарако, дина мо чӣ харидем? Ирӯз машмода магарам нишон. Инми сарафана, сарафанчик харидем, инамира. Ина скромненький, 300 сомон, турецкий, қабайҷаш. Турецкий. Гуфт, хай, хушрӯ духтагӣ, мадам маъқул шуд духташ, духтарако. Баъдаш кирташ 200 сомон. Ҳар душа ҷо ай ами корвон дарвозаи навайко амҷа гирифтем. Хеле ҷое ки тридочин ки нишон метия ку чӣ мефурӯшанд, сета либос 100 сум кӯдакона, аянамҷа гирифтем. Кирташ хушрӯ айне ки ҳам ихе мешава пӯша. Ҳозир бо кирташа нишон те. Пушаҳои ку. Кирташ юбка қати хушрӯай. Хулоса, фақат 500 сум ҳамия сарафанчику як рубашка дарасид. Як киртаи сафеда, и всё. Ина ихе кирташа бинед, чӣ хел хушрӯай, духтаро. Ана ёвузки. Мада кирташ маъқул шуд. Барои чи ирада мешиди, утюг кам намекунида. Ана кирташ инам хеле хулоса. Ва бо чӣ гирифтем? Ша обувь, колготка, ҳам хеле чизо нишон медиҳем. Ҳозир обувьҳоша. Ним як кирта гирифта ку. А ина обувьҳош, хай, обувьҳош арзон, 100 сум. Духтаро. Ай ҷои офтобӣ. Баъд дӯстуш дига нижний бельё, балобатарам хеле чизо. Ҳозир ва ҳамин сарафанчик. И всё. Сумка пумкашона пешакӣ гирифта будем. Ао, биё, хай, сумката нишон шакара. Воҳ, иш шкафи датаи ҳамин диванш будай. Оста? Оҳ, сумкаш бо дар пакетай. Сумкаша гелос харида буд. Чанд як моҳ пеш харида буд. Иҷашта чия худо. Брелокси бокси ма. Бокс ай ма бихаре, брелоки ам тариме. Уже тамом шуд боксот ку, ҳамаша фурӯхт. Не, мама кум худум. Ай ручной дасти худум. Доставка надорем. Надорем. Тамом, дӯстои, намихай буд хариди мактабӣ мо. Аро, и кӯдак синфи панҷай, бояд синфи ҳафт бошад, не ки ҳолиам куклабозӣ мекунад. Изо намекаши, Дилафрӯз? Чӣ ба? Бача, кирташ бо ноския, чӣ ба? Худо, изо намекаши ту, я духтари калон куклабозӣ? Шкаф шави, ду кирта дора. Бо шкаф шавиде. Бо кукла дорӣ? Ку биё, кукла дабина. Ча куклаҳои апаи Шаҳноза додагӣ? Инами дута лолои настоящий. Иёша уҷо харида будӣ? Ина куҷо харида будӣ? Ина Инаҳа куклаҳоша бинӣ. Я Россия харидам. Фикс прайс. Инира? Не, инира. Ними аҷинаро. И хонаи Дилафрӯза яка нигоҳ кунӣ. Сундучокша бинӣ, и куклаҳоша бинӣ. То ҳол куклабозӣ. И кадом ҳамсинфша ки блачи подаркаш када буда, штативша бинӣ. Изоам айтан? Ё чиан? Oh my God, моя жизнь. Худое, и сумкара, духтаро, и чизош ҳамаш дар девол кашол дар райсара. И сумкара усол вақти омаданмон ай Россия харид, ая магазин, ай Мытищи магазин тоҷико нахарди, лафрӯз намешавад. Это совети Далер буд. Диаго Денс. Диаго Денс совет шанаги. Ягон бор бурдиш? Не, я бор. Ой, намепуши, подписчико ранги доставщик меши. Ма гуфтум: «Э, духтар, нахар, нахар». Гирифт, харид. Сумка чиаш? Иам вайрон шуд? Не, 100% плюсаиш намерида, ира мара глаз харда. Точкаш, дӯстои азиз, ич кори хоста дай хона кадай, хонаи хучонда. Худои, тахтара ба чӣ дай девол задӣ? Ҳол дадат наомадай дай аҳвола? Не, дидагия. Бача, ираби и артикола чӣ рола бозӣ мекардам? И просто фони дахшра. Паунс. Китобушо кошкиам, духта, китоб хонадаш, чапанаи китоб, китобу красота. Германия, Канада. Ира ҳумайро роид када буд. Хай, на столик. Это мое будущее, Ева. А, это твое будущее. Угу.